Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. тобовии ҷангвари вазни сабуки UFC Майкл Чендлер гуфт ки саҳнаи муҳорибаи ӯ бо Конор Макгрегор аниқ шудааст. биёед суханҳои Чендлерро гӯш мекунем. ман анонси расмӣ дорум. муҳорибаи мо тобистонӣ баргузор мегардад. ман саҳнаи аниқро ба шумо гуфта наметавонам, аммо ин муҳориба ҳамин тобистонӣ баргузор мегардад. ва бале, ман зидди Конор. соли гузашта мо бо Конор дар шоу The Ultimate Fighter иштирок кардем ва баъд ӯ дар кино нақш бозида бо дигар корҳои берун аз октагон машғул шуд. аммо акнун мо дар ин ҷоем ва тобистонӣ ман барои ҷанг тайёрам, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мегирам ки чанд рӯз пеш худи Макгрегор низ гуфта буд ки барои муҳориба тобистонӣ омода аст, аммо аз тарафи ташкилот бо ӯ ягон кас оиди муҳорибаҳо гап назада истодааст ва Макгрегор гуфт ки бо ман вохӯрда гуфтушунидҳо гузаронед, вагарна шавқи ман аз муҳорибаҳо нест мешавад. ва акнун чӣ гуна ки мебинем аз рӯи суханҳои Чендлер, онҳо тобистонӣ муҳориба гузаронида метавонанд ва акнун анонси расмиро интизор мешавем. чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев дар бохти Александр Волконовский зидди Илия Топурия дастаи Волконовскийро гунаҳгор мешуморад. ҳама медонанд ки Волконовский ҷангвари бузург аст ва ӯ омодааст ки ҳатто ҳар рӯз муҳориба гузаронад. аммо ма доимо мегуфтем ки дастаи ӯ дастаи хуб нест. ин хатогии Волконовский нест, ин хатогии дастаи ӯст. дастааш бояд ба ӯ мегуфтанд ки ту шитобида истодаӣ. Волконовский бояд ки баъди муҳориба зидди ман 3-4 моҳ танҳо истироҳат карда худро барқарор мекард. ин хатогии калон буд. баъди чунин нокаути зуд ба муҳорибаҳо баргаштан. аммо ӯ ҷангвари ҳақиқӣ аст ва ӯ баргашта метавонад, гуфтааст Махачев. ва дӯстон ҳамчунин худи Волконовский якчанд рӯз баъди муҳориба гуфт ки дар ҳақиқат ӯ шитобид ва бояд ки ин қадар зуд ба муҳорибаҳо барнамегашт. чемпиони муваққатии пешинаи UFC Дастин Порье дар суханҳои чемпиони ҳозира Ислам Махачев ки гуфт ӯ сазовори муҳорибаи унвонӣ нест ҷавоб дод. ин танҳо фикри ӯст. ма ба ин кор чандин сол аст ки машғулам ва дар муҳорибаҳои омехта ма аз Ислам дида кори зиёдтар кардагиам. ма ин корҳоро пеш аз машҳур шудани ин намуди варзиш мекардам ва ма ҳоло ҳам дар ин ҷоям. ма ҳоло ҳам дар баландтарин сатҳ баромад карда истодаам ва любой ҷангварро дар ҷаҳон шикаст дода метавонам ва умедвор мешавам ки Ислам дар навбат аст. агар ки ман интихоб карда метавонистам, пас ман 100% муҳорибаи унвониро интихоб мекардам, чунки чемпион шудан ин ягона коре ҳаст ки ма бояд кунам. дигар ҳама корҳоро дар муҳорибаҳои омехта ма аллакай кардагиам. ма чанд тиҷорат кушодам. ма дар чандин муҳорибаҳои асосии турнирҳо баромад кардам. оилаи ман ба ҳамаи чиз таъмин аст. ма ҳамаи чизҳое ки мехостам амалӣ кардам, ба ғайр аз камарбанди чемпионӣ. ин ягона коре ҳаст ки ма кардан мехоҳам, гуфтааст Порье. бале дӯстон, дар ҳақиқат Дастин дар ин намуди варзиш бисёр чизҳоро ба даст овардааст, ба ғайр аз камарбанди чемпионӣ. бале, ӯ соҳиби камарбанди муваққатӣ шуда буд, аммо то ҳол соҳиби камарбанди доимӣ шудагӣ нест. ва чӣ гуна ки мебинем ин охирон орзуи ӯ дар ин намуди варзиш аст. аммо барои ин корро кардан дар пеши роҳи ӯ чемпиони бузург ва хатарнок Ислам Махачев истодааст. ба фикри шумо дӯстон, Дастин Порье чемпион шуда метавонад ё не? метавонед фикратонро дар комментария нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.